бандобасти як автобус ҳозира бошад як рӯзро дар бар мегирад. То айни ҳол ширкати мо 119 автобусро бандобаст пурра бандобаст карда ба мақомоти ҳокимияти шаҳри Душанбе супорда шуд. боқӣ монда автобусҳое ки аст 81 адади дигар бандобаст ва таҳвили онҳо идома дода истодааст. айни ҳол дар корхона 65 нафар коргар кору фаъолият мекунанд. ҳамзамон сохтмони заводи истеҳсолии ин автобусҳои мазкур рафта истодааст.